дар ҷаласаи навбатии гурӯҳҳои кории фотографҳо 43 аз 132 километр сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистонро мувофиқа намуданд, иттилоъ додааст Амид Хобар. Ба иттилои хабаргузорӣ тибқи тавофуқи дуҷониба аз 3 октябр то 7 октябри соли 2023 дар шаҳри Ботканди, вилояти Ботканди, Қирғизистон, ҷаласаи навбатии гурӯҳҳои кории фотографҳо, топографӣ ва гурӯҳҳои корӣ дар умуми масъалаҳои ҳуқуқии ҳайатҳои ҳукумати Тоҷикистон ва Қирғизистон дар бораи делимитатсия ва демаркатсияи сарҳадии давлатии ду кишвар баргузор гардид. Гурӯҳҳои кории топографӣ 43 аз 132 километр сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистонро мувофиқа намуданд, таъкид кардааст манба. Ҳамчунин қайд карда шудааст, ки ҷонибҳо дар вохӯрии навбатӣ, ки дар қаламрави Тоҷикистон баргузор мегардад, кори тасвири минтақаҳои боқимондаро идома медиҳанд. Инчунин таъкид карда шудааст, ки дар анҷоми мулоқот протоколи дахлдор ба имзо расид. Ёдовар мешавем, ки ахиран чанде пеш раиси Кумитаи давлатии амниятии миллии Тоҷикистон Саймумин Ятимов бо ҳамтои қирғизияш Қамчибек Тошиев масъалаи делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади Тоҷикистону Қирғизистонро баррасӣ карданд. Роҳбари гурӯҳҳои кории Тоҷикистону Қирғизистон муҳимияти ҳаллу фасл намудани минтақаҳои боқимондаи сарҳадии давлатии байни ду кишварро иброз намуданд.